Салом дуру даводорони варзиши рақам яки дунё. Шумо ба ин видео даромадед ва ин маънои онро дорад ки футболро дуст медоред. Бинобар ин лайк ва қиматбои худро гузоред. Мо бошем, оғоз мекунем. Манчестер Юнайтед дар фикри пурқувват кардани ҳайаташ аст ва мехоҳад ин корро аз ҳисоби футболбозони дохили Англия анҷом диҳад. Тибқи маълумоти нашриё, левои сурх якбора ба ду футболбози Лестер ҳавасмандӣ доранд. Сухан оиди Юри Тилеманс ва Джей Медисон меравад. Телемантро трансфермаркт 40 миллион евро ба о медиад. Арзиши Медисон бошад ба 55 миллион баробар аст. Хотиразо мекунем ки шартномаи ҳар дуи футболбозон бо Лестер дар ҳоли анҷом ёбӣ аст. Муҳлати қарордоди Телеманс алакай дар анҷоми ҳамин мавсим хотима меёбад ва тарафҳо онро дароз кардани нестанд. Лестер ҳанӯз тобистон гуфташунидоро оғоз карда буд, вале онҳо натижа надоданд. Юри мехост сафи рӯбоҳоро тарк карда ба дастае равад ки барои ҷоиза ва мубориза мебарад. Хело аҷиб аст ки он вақт ӯро нафурӯхтанд ва дар даста нигоҳ доштанд, зеро дар натиҷа ӯ таоман ройгон дастаро тарк хоҳад кард. Шартномаи Медисон бошад пас аз 1,5 сол хотима меёбад ва ин тобистон охирон имконият барои Лестер баҳри пул кор кардан аз фурӯши ӯ аст. Рӯбоҳо бояд аз ҳодисае ки бо Тилеманс рух дод дарси ибрат гиранд ва маҷбури Медисонро дар даста нигоҳ надоранд. Албатта аз трансфери ӯ Лестер наметавонад маблағи калон ба даст орад, вале 30-40 миллион кор кардан мумкин аст. Барои эмӣ бошад ҳар ду ин бозингарон вариантҳои хуб барои пурқувват кардани ҳайат ҳастанд. Болои ин эҳтимол аст якеро бе пул ва дигарро хело арзон ба даст оранд. Албатта барои Лестер рафтани ин бозингарон зарбаи сахт аст ва рӯбоҳо лозим аст ки баъди рафтани онҳо ивазкунандаҳояшонро пайдо кунанд. Бо дарназардошти ҳолати ҳозираи даста ин кор хело мушкил хоҳад буд. Барселона аз ҷиҳати молиявӣ дар ҳолати хело бад қарор дорад. Даста бояд масрафҳои худро барои маоши бозингарон камтар кунад. Болои ин каталониёро ба наздикӣ ягон маблағгузории нав интизор нест, зеро муттаҳам кардани даста барои пурра додан ба доварон вазъияти дастаро мураккаб кардааст ва сарпарастони эҳтимолӣ дар интизори ҳалли ин қазия мебошанд. Тибқи маълумоти Мундо Депортиво, каталониё 7 март нишасти матбуотӣ баргузор мекунанд ки онҷо далелҳои бегуноҳ будани худро пешкаш хоҳанд кард. Ба ғайр аз ин тавре ки нашрияи эл насионал хабар медиҳад, тобистон каталониё маҷбуранд аз як қатор бозингарони худ ҷудо шаванд то масрафҳои худро барои маоши бозингарон то ба 200 миллион евро расонанд, зеро лимити лалига нисбати барса ҳамин қадар аст. Роҳбарият дар ин бора бо хави суҳбат кардааст ва сармураббӣ танҳо 6 футболбозонеро номбар кардааст ки ба ҳеҷ чиз нигоҳ накарда набояд фурӯхта шаванд. Инҳо Роналд Араухо, Педри, Гави, Кунде, Роберт Левандовски ва Андреас Кристенсен мебошанд. Ин бозингарон аниқ дар даста боқӣ мемонанд. Қаблан Хави гуфта буд ки Фати ҳам дахлнопазир аст, вале акнун сармурабби омода аст ӯро ҷавоб диҳад. Чанде пеш Ансу боз ҷароҳат бардошт, ӯ хело осебпазир шудааст, яъне ӯ қариб ки дастнораз мебошад. Фати мавқеашро дар ҳайати асосӣ аз даст дод ва фурӯши ӯ мантиқан дуруст хоҳад буд. Ҳайрон намешавем агар Ферран Торес аз қафои Фати дастаро тарк кунад. Ягона роҳе ки онҳо метавонанд дубора боварии Хавиро ба худ баргардонанд ин хуб ҳунарнамоӣ кардан дар чанд моҳи боқимондаи мавсим аст, вагар на тобистон метавонад алакай дер шавад. Ташкилоти аз сӯи футболи FIFA ҳамасола беҳтаринҳоро интихоб карда онҳоро бо ҷоизао қадрдонӣ мекунад. Маросими ҷоизаспори FIFA таҳти унвони The Best ҳамасола моҳи декабр ё январ баргузор мешуд, вале аз соҳиби дар мобайни мавсим баргузор шудани ҷоми ҷаҳон имсол он танҳо дар охири моҳи феврал доир мегардад, аниқтараш шаби 27 ба 28 ин моҳ. Албатта ҷоизаи The Best мисли туби тиллои қадру қимат надорад, вале агар аз рӯи рейтинг гирем, пас он баъд аз туби тиллои дуюм ҷоизаи бонуфистарини инфиродӣ ба ҳисоб меравад. Аз рӯи овоздиҳӣ бошад он ҳатто аз туби тиллои ҳам беҳтар аст, дар ҳоле ки туби тиллиро аз рӯи овоздиҳии журналистон месупоранд, вале ҷоизаи The Best дар асоси овоздиҳии сармураббиё ва капитани дастаҳо супорида мешавад. Одатан дар як сол ғолиби туби тиллиё ва ҷоизаи The Best як нафар мешавад, вале давоми ду соли охир мо ҳолатеро мушоҳида карда истодаем ки ин ҷоизаҳоро нафарони гуногун ба даст меоранд. Соли гузашта туби тиллиёро месси ба даст овард, на ҷоизаи The Best-ро бошад Левандовски. Имсол ҳам метавонад ҳамин гуна ҳолат рух диҳад. Туби тиллиёро Карим Бензема ба даст овард. Агар ҷоизаи The Best-ро пеш аз ҷоми ҷаҳон месупоридан, бешубҳа онро ҳам Карим ба даст меовард. Вале пас аз ҷоми ҷаҳон фикру ақидаҳо нисбати беҳтарин футболбози сол иваз шуданд ва ҳамин тавр ҷоизаи The Best-ро на Бензема, балки Лионел Месси ба даст меовардааст. Дар ин бора журналист Франциск Агилар хабар дод. Алакай пагоҳ маросими ҷоизаспорӣ асту алакай натиҷаи он ба баъзе журналистон
معلوم شدند. با غیر از مسی برای به دست آوردن این جایزه همچنین بنزما و امباپه مبارزه می‌بردند. ولی اون ماس نصیب حمله‌گر ارجنتینی می‌شد. همه‌اش با شرافت موفقیت در جام جهان. تاریخاً چنین است که در سال برگزاری جام جهان جایزه انفرادی را نفر به دست می‌آورد که در این مسابقه موفق شده است. بنابراین می‌توان گفت که مسی ارزنده است. ولی یک خبری که همه را در تعجب گذاشت این جایزه بهترین دروازه‌بان سال طبق فرضیه فیفا میباشد. برای به دست آوردن اون تیبو کورتوا فاوریت اساسی به شمار میرفت، زیرا او سال گذشته در حقیقت موسمی نوتکرار داشت. ولی در نتیجه این جایزه را دروازه‌بان ارجنتینا امیلیانو مارتینز به دست می‌آورد. در این باره نشریه اسپانی ABC خبر می‌دهد. گفته می‌شود که با سبب غلبه نکردن فوتبال بازان ریال در این جایزه سپوری، روبریت دسته شما نمی‌تواند عموماً به این مراسم نیاید. دوستان، خیلی جالب است فکر و عقیده شما را در این باره فهمیدن. با فکر شما کورتوا بهترین دروازه‌بان سال گذشته بود یا امیلیانو مارتینز؟ حتما در کامنتاریا نویسید. با همین تمام دوستان، با شما بود کانال میدان تیجی و من بهروز ارتگف. خیر تا برنامه های دیگر. موفق و پیروز باشید.